Алкабир, шумо дар ёшитон аввал сар кардем як қопша шакара фурӯхтан. Кор удачан рафт. Ама хел клен шид ки дига успед намекардем. Шумо коргарои худтона ошхонау ресторану кафе меомӯзонед? Бисёрш хонданда завқ надоранд. Александр Македонский гуфтагия ки ай форсо повар гиред. Повари накардам, но аму повар чӣ кор мекунам аму рамаша фаҳмидам. Хизматрасонии шуморо бисёр одамо таъриф карданд. Чӣ ба иё метонанд, американсо метонанд, чӣ ба дига корейсо метонанд, барои чӣ тоҷик натонанд? Мардуми мо да стандарт дар кор. Ҳамин қурутҳо ва я намуди стандартизация мекунем ки дар давлатҳои дига будорем ки ба бӯи қурутҳо тоҷикҳоро шиносанд. Бисёр вақт мо ҳаракат мекунем нағз кардан. Питса Италияда пайдо шудагиа. Суши хӯроки японсоай. Ош айке ман мегум бачо саломате. Но қурутҳо явна тоҷикоай. ассалому алайкум дӯстон. Имрӯз барномаи мо хорика ба забони тоҷикӣ мегузарад. Меҳмони мо Кабир Исмонов. Хуш омаден. Мо беҳад хурсандем ки вақти қимати худатонро дариғ надошта дар барномаи мо омаден. мо навақин дар ҳамиҷа шинос шудастем. Номи ман Раҳим Ҳақбердиев. Тарабхона қати чандин соло кор кардан, беш аз 30 сол. иқдоми мо ҳамин барномаро кардан, ҳамин сатҳи ҳизматрасонии тарабхонау умуман меҳмонхонау ҳамин хизматрасониро боло кардан барои рушди самти туризм, сайёҳӣ. барои чӣ шуморо мо даъват кардем? Мо дар бораи шумо бисёр шунидем. Шумо дар як самти калоне ки кардем, ин самти дар деҳот кушодани нуқтаҳои фурӯш, ҳамин обшипит, ресторан, бизнес дорен. Чӣ хеле ки мо дар ҳамин наздикиҳо бисёр шунидам, бисёр анализ кардем, пурсидем, суроғ кардем. Дар ноҳияи восеъ шумо як ошхонаи Алкабир доред. вай беҳад рақами як будааст. Хизматрасонии шуморо бисёр одамо таъриф карданд. бо дар ҳамин байне ки шуморо дар бораи шумо информация ҷамъ кардам ки бисёр шиносоиам дошта будем. мо шумо чанд сол шудааст ҳамин фаъолият қатид, оид ҳамин хӯрока қатид машғул? Ташаккур зиёд. раҳмат ки якум ки даъват кардед. Ман бениҳоят миннатдорам. дар соҳаи обшипит бигем системаи ҳамин кафеда 14 сол шуд. В общем ман бизнеса 29 сол шуд. Ман синни 16 солагим соли 90 ҳамин шаҳр омадем. Ман зиёдаи 16 намун бизнеса бигем вай кардем да фаъолият кардем. Но ҳамин 14 соли охир системаи вай гирифтем. мо чӣ хеле шумо медонем, кафе бистрои 24 соата мегӯянд шаҳрда. ай мо якум точкае кушодем дар Моҳинав, дар Калсавои Ҳамадонӣ. бале, номаш Ҳамадонӣ буд. Уҷа партнёр қарибдем. якум коре ки онҷа кушодем, ман уҷа супермаркет кушодам. ва ман қариб 10 соли охир магазини хӯрока доштам. баъд бо супермаркет кушодам. супермаркет дар Тоҷмато доштам, дар Регар доштам. баъд он шахсе ки қати мо пайдомо, вай мара даъват кард ки уҷа қариб як 700-800 квадрат зиёдае. гуфт ки биё шумо супермаркетшона гирен. ма оптиш дар системаи ҳамин бигем 24 соата вай зиёдтар буд. мо омадем ҳамаҷо супермаркет кушодам. вай кас мо договормон вай ман фақат бояд супермаркет заниматься мекунам. баъдам думам хай уно бигем ҳамин системаи кафе даму вай ошхона буд. ҳама дурум омадем, шинос шудем, фаҳмидем ки чота ҳамин мадан наздиктар. ман даже медонам дуруям кухня худам поварӣ мекунам дар супермаркет. но дуруям медонам қади поваро интересам пайдо шуд ки ҳамин мақсад чӣ бам кафе амира ман худам нагирифтам. баъд пешниҳод кардам ки биё амира. баъд дидам ки бисёр ягон опит надоштам. но ӯ одаме ки иҷара гирифтагӣ буд тамоман ба кухнӣ намедиромад. просто кушодагӣ ҳамчун владек кушодагӣ буд. ҳамин хеш таборош оварда ҳамҷа повар кардагӣ буд. ман дидам ки бисёр хатоҳо дорам. ман вақтиш системаи финанс қати, системаи вай қати ҳисоб-китоб қати силин сарам ҳамия любой бизнеса бигирам. аввал ҳамин финансша сразу автоматизация мекунам, сразу ҷобаҷо мекунам. дидам ки ҳамин корошон борам хеле меорон ай бозор дар кухни мепартиён. на калкуляция. агар ман системаи обшипита вообще маълумот надорам, но медонам ки бояд як ҳисобот боша ку. аввал қарда ай бозори меоранд, мепартиёнанд кухнида, мебуроранд дар касашон
на ягон ҳисоб, на ягон автоматизатсия, на ягон ҳеҷ нест. Ман дидам ки расходошон зиёда. Баъд пешниҳод чун кардам ки биё ҳамин стало омада те гап зад мисол байта ман рахидам пешем баром гуфт худат вообще кор накардаи системада мухтабарои супермаркет. Гуфтам бале супермаркет ман шогирдо аз кора бурдан мегирам. Тумада бовар ки бите фақати камад ната бубурӯрен ки айҷа. Хулоса уҷа баъзе условиҳо шуд ки марас мақсад маблағи калон бите матра ҳам нишон метам. Уҷа ман чени як моҳ думон даромадам омӯхтам. Розӣ шудам. Бозам мана шавқ пайдо шуд ки ман амира бояд пеш барам худам бояд ёд бигирам. Хулоса ура қадиш маслиҳат ки мегем 50 қадиш маслиҳат ки гуфтам ман худам мебарам ҳамин вложенита метам полностью. Уҷа где-то ҳамун шав рӯз одам $50 вложка ман биродам додамаш чунша бо ито ба хотире ки мара баъзе нозикиҳоро нишон мета бояд сталорига доштан уно агар шумо вай ка бошен да Душанбе агросервис якими баъди Союз бистро ки да подвали вай оперка аста яким Союз бистро будан дуюм ҳамун Душанбе агросервис буд. Уҷа беҳад савдош хуб буд. Ман уҷа да ҳамунҷо уҷа медаромадам ҳавасам кард ки ҳам хелята иншоалло ният кардам сел кардам ки ҳам хел мекушам хел тақдир буда қатиш бо якҷо партнёр шудем. Хулоса ки да иҷа даромада ман ёд гирифтам ман аями даруни кухни даромада аями системаи хӯрокара бигем ки повари накардам но ҳамун повар чӣ кор мекунад ман ҳамаша фаҳмидам ки чӣ хел бояд повара ман бояд назорат кунам чӣ хел повара бояд ман контрол кунам. Хулоса ҳамадонӣ сар шид. Баъд дидам ки уже кор удачан рафт. Рӯз гап ҳама хел клиент шуд ки дигар успед намекардем. Бача ба қатиш ман сразу 5 сола қатиш шаҳрнома кардам ки яке бо ман уже дидам прорив дидам ки ҳамин кор мешиданияй. Ман оперка даромадам. Ман точка агрессия дидам ки ҳамин кор мешиданияй. Ман сразу қатиш 5 сола шаҳрнома кардам. Гуфтам ки майли ман қатиш партнёр мешам. Но ман мақсад мара ғам нате фақат. Ман худам кора пеш барам. Операцион кара ман худам мекунам. Фақат ҳамун берунаша ягон чӣ боша мара фаҳму всё. бахшиш бо мебарам шумо. мо дар бораи шумо бисёр чиз шунидем. шумо дар ноҳияи восе қишлоқи шумо да ман усол будам. шумо беҳад дар қишлоқи шумо обрӯ дорен. бисёр хизматҳои арзанда кардагин бо бисёри одамое ки дар ҳамин ҳамсояи шумо мегӯянд ки акай кабир бисёр хизматҳои барои қишлоқ мун кардагику лекин намегӯ ягон ҷода ҳоли нагуфтагӣ мега ака ая ҷиҳат таърихи шумоям ман қисман медонам. Масалан шумо инҷа шаҳрда омада бизнеса худтон чакана сар карда майда ҳамқишлоқҳоятон дастгирӣ кардагин шумо бизнеса даровардагин бисёр одамо миннатдоранд дар шумо. ман чӣ бигӯм гуфти урсам порсол ман рафта будам дар таи сояи меҳнатҳои шумо дам истода будем. беҳтарин корора кардем. таърихтон намедонам лекин ман фақат як чиз мегӯм ки ана дар тоҷикистон бисёр вақт одамо мебиёнд мада мегӯянд ки маслиҳатет чанд соли ки дар ҳамин соҳаи ресторан кушоданда чӣ дар кор. ман фақат як чиз мегӯм чтоб ресторан кушоданда одам аввал лидер шуданаш дар кор внутренӣ донистан фаҳмидан ин дуюм очерида. агар ки ту ҳамин чиза кушоди рафти даромадӣ агар ту табиатан лидер ки бошӣ. ман акар дар бораи шумо медонам ки шумо дар ҳамин шаҳр ҳеҷ кана дошта омада мумкин бизнесона як қопча шакар сар кардагӣ бошед. мо ҳам ҳамин самда будем ҳамин корора кардем дидем да ҳамин корода мо ҳам будем. барои ҳамон шуморо даъват кардем ки ба фаҳмиши ман алкабири дар ноҳияи восе ин рақами як дар регионо дар берун аз шаҳр рақами як ҳисоб мехӯрад. ин беҳад иқдоми хуб хеле ки ҳамчунин мо дар одамои бузургомон гуфтагианд ки қишлоқҳоро мо бояд обод кунем кор кунем. ҳамин корора шумо карден омаден ҳамира нақл кунен. ба назари ман алкабири восе ай корои инҷада шумода наздиктар ва болотар аяд. Рости гап проекти восе як миссия буд. Миссия буд ки мехостум ки дар қишлоқ дар район як вай аста ки ай хурдӣ баъде ки одам як азоб қатӣ меҳнат қатӣ ба як дастовардо ноил мешава
میخوای که بعد سر خودت یک چیزی بمونی. ما پروژه واسه ما اونجا مغازین خوراک داشتم. بعدی که حکومت نیا پیشنهاد کردن که جرا باید شما اقلا یا با ترتیب دارین دوشونه سه‌شونه کنین. ما را گرفتیم 50 شونه کردیم. جزء گرفتیم 50 شونه کردیم و اونجا را نیمش سوپرمارکت کردیم، نیم دیگه‌ش کافه کردیم. ما 10 سالی که دهه 46 داشتیم، دهه 3 میکردیم داریم. امینو همش امو مردم یامو بوسه می اومده جمهور را میدونسته. بعدی که ما اونجا برند منظم ما نرخ قریب عایشه چمی قریب 30-40% ارزان تر کردم که امو بزرگ بعضی اشخونهایی که در درون بزرگ بودن ما نرخ امو کردیم. این اشخونه مردمیه، یعنی که برای ما خدمت میرسونیم بگیم معلمو ده، خدمت استودنتو ده، ما خدمت میرسونیم بگیم وزارتی بگه انویده گایشنی ادارو همه همیو ماشینگی ویس ادارای واسه در بله ما همه همش انالیز کردیم که نرخ مونیم که همه دستوبنی باشه و خوراکایی که پالیز یعنی دیتیست که اصلا کتلت پیوره گارنیر خوراکای یکم دوست سینمون خوراکایی که همه پالیز نیان هم دستوبنی باشن. ما همه دوام 3-4 سال اخیر پیش یک سایدون دولت خونده سیم امونو یک توصیه دادن که قشلوقشون سر کردن. بعد یک پروژه دادن که توصیه دادن که هر یک فردی همین تاجیکستان اگر هر یک صاحب کار اقلا قشلوق خودش سر کنه. من رفتم قشلوق همو در که اونو کردن اونجا را سر دیدم با ما یک وای پیدا شد که من باید سر کنم. بعد قشلوق میده مثلا بعضی کار عبودونیه سر کردیم. نو نیت من کلونه که همین تمام میامو باید همو ده یعنی که اگه جای کاری تشکیل کنه کاره هم سوسیال پروژه که ای فایده همو کارگرای اونجا با همو ده آب چیدم گیره. از ما فقط راه ساخت خستیم ما آب رو وردیم. نیت که اگه مکتب سوزه نیست، نیت است که اگه سیمخونهایی که برای همین فینانس و گرام است که ای سینفی همین پنجمی ششمی همین ما ای چی از اون کشیم که اصلا بیزنس ده ما ای سین 16 سالگی اما خیلی علمی که همون تو سینفی بگیم نه تمام کردیم اما خیلی علم بود و خیلی سپردیم در پلنی تلی مقصد نالاگی باید تمام کنیم نه زاوش نمود کردیم یکون علمی بگیم که بیزنسی ما نگرفتیم. این بخیال ما که برای بیزنس یکون علم هم در کار نیست. بعدی که اوجه یا توشکمون دو توشکمون سه توشکشید همین لوبوی بیزنس اجسا میشه ای کلان ای خشت میاری تبورت میاری دودار میاری بچه طاقت میاری همین یکم بیزنس امی سر شید. بعدی که دیم توشکا اوجه پاتر با دیم توشکا را شدیم دیگه خشو تموم شد. اوجه 3-4 توشکا شدیم مثلا هم جای کار تامین کردیم هم کلین موزیو شد. بعد اوجه فهمیدیم که ما را علم نمیرسه برای اونه که پراویلنی نانیمت کردن یک دیلیگیرو همین بیزنس قریب 8 نمود قسم خجیده میشه. پرسنل قد باید HR زنمسه کنه پراداج قد باید یا تا بگیم رو باشه مارکت نیگه مثال بردن نکره اوجا زاکوپای لاگیستای پرایزوستای پراداجای همه یورا همش ما خدمت کردم همش همین اپراسیون کرده باور میکنه از ساعت 6 ببرم تا ساعت 12 همه کار خودم میکردم. بعد اوجه 3-4 توشکا شد اوجه کمتر وزنی غلطید. بعد گفتم رویش که چخل کنیم میره پراویلنس سیستممونیم. من میدرومادم میدیدم ای یوتیوب یکم کمری که ما دامی شهر شنبه امی سوای ما بود F1 بود اکای پرویز در شهر شنبه 5-6 توشکا داشتم. من باور میکنی میرفتم میدرومادم و حواس میخورد که ما انشالله ما قطاری نمیو باید خیلی توشکم باید خیلی دیزاین نگاه میکنم اتوماتیزاسیون هموندگی کارگراشون چوت کار کردن اونجا 6 تا آنالیز میکنم نگاه میکنم درجه امو یک ادمنستراتوری اونجا گرفته و وارد کرده آوردم سیستم یکم سیستمی که ارکیپر برای فینانس و چود من موندم ایامو دیدم موندم ده. بعدی که ما اونجا 3-4 توشکم اتوماتیزاسیون کردم چقدر چیزی که واقعا محکم کردن اگر نرینگدن اون نمره 1 بدن تا حاضر ما راهی مشتبه من راهی که چقدر میره اتوماتیزاسیون کردن نکره 3-4 توشکم میده خونده سیم. بعدی که تئوری را گرفتم من اگه تئوری دا با اکادیسا
همون چیزی که من میخوام اون رفته دیدن نکرد. ما خواستم قزاقستان رفتم، خواستم روسیه رفتم، کمپانیایی که уже همی در قزاقستان دو سه کمپانی هستن که уже زیاده از 100 تا زیاد دارن، در روسیه هم دارن. ما уже цел مقصدم که همی یک برند ملی خدمت در همی جوال استعمال автомат کنیم، упаковка کنیم، بعد رینک ازبکستان، رینک قزاقستان، روسیه داریم. مقصد همی اساسی دوام همی 29 سال کاری، بعد همی 14 سال общепитانی. ما فکر میکنم که همی общепит این فاست فود، مقصد کافه، رستوران همش خیلی یکه. من بین کم تا فوکس ما تریاد کردم. ما برای قزاقستان رفتم، اونجا پردیار رفتیم، اونجا رستوران دارن، و در رستوران ما قطعش مصلحت کردم یا تا رستوران ایتالیانسکی شدیم همین شهرده. نو بعدی که رستوران شدیم اکثر رستوران تماما دیگه بیزنس دیگر این هر یک направленیش ما بسیار وقت همین درباره همین گپ میزنم، گپتون بریدم. بسیار خطاگی مود همین سیگمنت میگن با زبانی روسی. با همین سوال من داشتم، سوال اساسی من همین بود که شما در همین سیگمنتی народная еда، سیگمنتی مثلا доступный ملی دا بدینو، لیکن چی در شما در شهر در برندایی که مثلا فرانشیزه در کار کردن در درون آمدین و لامیسو و دیگر کشودین، برای خیلی کشودن در که اینوستر درسته، نو برای یک سیگمنت دیگر در علیش کردن در اینوستران درست نبوده، متخصص شدن در بله. ما همی در فکر میکنم که اجا ولاجید میکنی، اینوستیس هم میکنی، خیلی کار خودش پیش میبره. اگر سیانو فوکس میروه اونجا سیانو دراما دیدن نکنه. ما همی یک سال اخیر ما اینجا چند پروژه افشی، ما اینجا یا تا پیتزا هاوس هست که پیتزا هاوس سه تاش که اورانی ما اونجا پارتنر بودم، نه اوجی داشتیم. ما اینا کنم چی کنم بخاطری که همه سیستم خدمت اوپاکوفکا چقدر کنم فرانشیزش خریدم. انا نو все таки امروز уже فهمیدم که خطا کردم. ما رستورانی بگم که پارتنر گرفتم، گفتم سیانو اوپ داره، ما اوپ تیورا مایده میاموزم. ایشتانی خطا کردم. در خوجند خیلی پارک داریم روز که 4-5 نفر جمع شده با پارک با خودشی که در درون یامو فاست فود کشم. امروز اکیز میفهمم که امی فوکسی ما باید ایمنا ما سیل استرانه ما امروز می سیل استرانه ما باید این قرطاب خونه را این نارود نیامی بگیم که کافه کبیره باید ما امیر سیل کنم. برند کردم. ایجا دایت کردن در دیگه برندو گرفتیم ولاجید کردیم که فایده اساسی ایجای کم تر امیده بگیم که کافه را لوکاماتیفا سر دادیم، سلابی کردیم. بعد قزاقستان رفتن اوجه کمپانی دیم که نسامم دلی داشتی هم دام آلماتو در استانا در روسیه همش گشتم پون آنالیز کردم. این مینا سیستم همی общепит سیستم همی بگیم самообслуживание همی столов уже همش столовян آنالیز کردم که можно еще зайти, можно еще там еще рынок свободный. И полный анализ как просто правильно надо упаковать, правильно надо стимулировать и масштабировать, и هر کدامش روی خشت داشته. بعد که ما درام کمپانی خیلی نروژی میبینی نمیفهمی. در روسیه هم یک کمپانی که همین در در ارنبورگ از случайно ما یک کورس دارم، یک کورس اکادمی در خانه اونجا بعد فهمیدم که مدام انگلیسی ما داده ما через همون کانتاکت کردم زنگ زدم که همون ولادیرش روس ما باور نکردم که همین خیلی روسانی مثلا همین خیلی اینقدر مثلا یگون سکرت ندارن جلیک شد قدی قبول کردم. ما خیلی در شهر دوشنبه هم خیلی سید استالوی دارم میخوام که یا برام ایدرون شما را ببینیم که شما چه خیلی میره اینقدر قریب 40-50 تا چه خیلی پرابلیت میکنین، چه خیلی مشتابید میکنین. میخوام که ایدرون بینم اگر یگون خیلی مبلغ لازم باشه یگون خیلی کنسولتاسیون و ما تیارم که پرداخت گفت یگون سوم نکار نیست. ما فهمیدم که شما اینجا میخونه ما همه ولادلسایی که بالای چون میخونن ما را پریویست میکنم، یعنی که میخوایی که مردم نچی رشد کنیم. بله بیا ما وای میکنم شما را پیشواز میگیرم. بعد ما پردیار یا بچه پردیار را گرفتم یک جا خواستیم رفتیم. بعدی که من در اومدم اکاز برای این مینا همین سوغای میگیم همین سیستم общепита زیاد کنی فابریکا کوخنیا در کار بود است. فابریکا کوخنیا بعد در اومدم دیدم که رنگی همین کانور خیلی میسوزن
як бигем самбусара дар онҷа як ҷода тайёр мекунанд объёми калон қативу аямуҷа баъзеш полуфабрикада баъзеш готовие равон када точкошона точкоша почти поджаркаю баъзе вай всё и кухняи калон надоранд дар точкоша ҳамаш дар як ҷо ҳамун бигем фабрикаи кухни кардем ҷои калон баъд дидем ки основной значит якта секреташ ҳамин буд ки автоматизатсия мешава ман бисёри вақт ҳамин назорат контроли ва хӯрокҳо мисол як ҳамун бигем ҳамин шӯрбо мисол биёрем ҳамун гӯштай ҳамун маҳсулота даи мисол даи кафе як маззаи ҳамун маҳсулот дар кафе дигар як маззаи ҳамун калкулятсия ҳамун вая инакда бида камтар вай мешудем ки баъд мефаҳмем все равно градусам влияет мекунад вақтшам влияет мекунад настроение поварам влияет мекунад як ҷода як фабрикада объёми калон қадим мекунад заготовочный обязательно қариб 50% уҷа даже готовие 50% баъзе уҷа фақат обжарит мекунанд ман дидем ки уже даже бисёри мисол ҳамун ваё хӯроку баъди объём мешаванд масад дигар хеле количество метаванд мода ҳамин кавержон як чиз хатогӣ дорем бисёр вақт ҳамин соҳаи мода хиёл мекунад ки мо бояд вай кунанда як чизи асоби кунем ки уникал мебоша мардуми мода стандарт дар кор агар донад ки ҳамунҷа мерам авқоташ бамаза бисёр одамо масалан фикри масалан ҳамин сегменти айне ки шумо кор мекунед барои сегменти шумо мазаш ажидай мебошад ҳамин мерам авқоти бамаза ҳамира мехӯрам ҳамин хатогии мо чӣ бисёр вақт мо ҳаракат мекунем нағз кардан баъде ки нағз мекунем пагашта стандарт мекунем меғалтем ман фақат дар поварои худам як чиз мегӯям шумо чира кунед ки пага када тонед алакин масштабирование шумо қатъиян мо бисёр ҳамин чизҳоро ман изучат кардагӣ ман тарафдори шумо бори соҳибгоҳро бисёр ҳастам то что шумо гуфтед ин як дарс айда ин акун ман шумо гуфтаги корора бисёр ҳамин кафеҳое ки сет доранд дар шаҳр карсодан ҳамаш якиш масалан ман маслиҳат додагим якиш ягон ҷои дига маслиҳат кард ки бояд заготовочный сех бошад ин заготовочный сех фабрикаи кухни фарқ дорад фабрикаи кухнида хӯрокро даже тайёр мекунанд мисол ҳамин баъзе хӯрокҳо тайёр мешавад ман даже баъд корея рафтам корея именно фабрикаи кухни вообще объёми калонай баъзе хӯрокҳоро тайёр мекунанд упаковка мекунанд правильно вакуумни упаковка қатӣ пешниҳод мекунанд ошхонаҳода яъне ки як дегира дидем ки 3 тонна шӯрборо тайёр мекунанд бульёнро тайёр мекунанд вес ресторанҳо бульёне ки дар ҳамун дуруни ҳамун деги 3 тонна просто кости ваяку устуғон астку амро меҷӯшонанд сафед мешавад и як вай буда барои ҳамин ресторано именно ресторано ҳамун бульёне ки барои блюдои изиски блюдои ки қимата ҳамуда истифода мебардостанд яъне ки фабрика кухня бисёри хӯрокҳо тайёрай агар мо фабрика кухня маишон уже план ҳаст бизнес план ният дорам мақсад дорам ки фабрика кухня ҳамин система вай мо тамоми садико тамоми мактабҳо тамоми даже мара ҳамин идораи МВД даже даъват кард ман рафтам даромам дидам ҳамун столове ки дуруни ҳамин чиз буд даври шӯравида ҳамин чиз буд будааст ман даже анализ кардам дар шаҳри дишаме гиҷода будаби дар шаҳри дишаме дар селхоз ман рафтам даромадам дар селхоз ду этаж фабрика кухня ресторан кардаген озямура фабрика кухня пешаш ресторан қафош холӣ ай мо гуфтем ҳамҷоро мегирем фабрика мегирем уже снос набудай пока мондем ози ман месташа уже вибор кардам места мо як сол шимаро зиёдтар даже ҳамин анализ кардесам просто барои чӣ як сар кардам сехи майда қай заготовочный сех ман уже дорам ози барои столо ман заготовочный сех отдельный склад дорам но и хубиш дар чӣ будайда мо мисол меорам шӯрбо мегӯем шӯрбои туӣ мегӯем барои чӣ шӯрбои туӣ мегӯем барои ки объём калонай мисол як сразу мегӯем 300 порс ҳамн гӯшта медозанд дар дуруни шӯрбо бамазза мешавад аммо дар як кафе 50 порс дар як кафе 30 порс дар як кафе 40 порс в общем объёмро бигирӣ мешавад 200 порс агар ман 200 порс як объём назанам маззаи вообще дига мешавад як дигим просто иҷа нозикиёш дар чӣ будай как лаборатория санҷадан кор ки
правильная логистика, правильное хранение, правильно, чтобы ему вайш терять нашего. Да, Россия, сифатыш терять нашего. Да, Россия это бренд вилка ложка аста, зиода аста 20 точка доран. Тамоман кухня надоран. Як ҷода мешава, ман любой блюдоша хурдум ку боарам ки бамазае ки як стандарт. Як стандарт. ин акн систематизировать мекунанд. ин чизо як саволи дига акн мо ба ҳаст. баъзе саволо рӯз ки эмоционале ман фақат дар бораи бизнес гап занем. акн мо дар бораи бизнес, дар бораи хитона мо суҳбат мекунем. мардуми хатлом мардуми миннатдоранд. ман як чиза ман дар гирдам чанди мардуми хатлон хатима суҳбат кунам. ҳамин як хислат як кор маъқул шид, дига ҳамун миннатдор мешаванд. я ҳаёт душид хати дар хизмати те ман дар тарафҳои шумо бисёр мерам. мара дар уҷа бисёр ҳурмат мекунанд. қишлоқи шумоам бурам меҳмондорӣ мекунанд. ҳамин чиза фақат чихел акмо таи 50 да даромадем гуфта метонем да. бисёр мардуми миннатдоранд. шумо дар раҳи кортон муваффақ шудед. мози пешакӣ як одам шумо гуфтем ки ман рафтам устоза ёд гирифтам, устозӣ кардам исусу. лекин ҳамун устозатона бисёр одамо акмо ваёмон бисёр одамо ҳурмат мекунанд. бо бисёр одамо танқид мекунанд. аз сабаби ки ин як инфа сиганик мекунад, то дастуда фирем мекунад, бисёр одамо наф гирифт мега, лекин ай ҳамун сабаби ки мо ки шумо гуфтем мо шогирди ҳамон одамем, дидем, хондем, шуморо изучат кардем. шумо аксаран дига одамем. шумо дар қишлоқтон ҳамаро дастгирӣ кардагин, соҳиби диннун кардагин, гапи гуфтагитонда истодагин, хизмат кардагин. ягон вақт қишлоқтонда шуморо нағз мебинам. ҳамин масъалаи ҳамин вай устоди муда ман медонам ки баъзе ма 2 сол ягон ҷои ваш ман 2 сол негатив будам. барои чӣ? барои ки баъде ки маблағ мети мерай ажидат мекунӣ ки мерам меём бизнесам дигар мешава. ҳамин дарсҳои муаллим бисёр вақт бигем энергия мета. меои мисол када наметонӣ ки баъд ай чӣ хафа мешавӣ? ай дарсҳо, ай муаллим. просто бисёри мисол мардуми мо ози дани врема ба ӯ дараҷаги дарк кунанд тайёр нестанд. дар Узбекистон, дар Қазоқистон ман дидам чӣ хел муаллима ҳурмат мекунанд. ҳамаи ҳамин мақсад танқид мекардем, ҳамаи ҳамин дар Тоҷикистон бисёрай. ба ҳамин хотир ин масъалаи вай астае ки мисол ма агар иҷа гап занем темаида мерем. баъде ки болои худам кор кардам, баъде ки ман бо مثلا نزدیک شدم معلم خطیب حال نزدیک کمپاینش خطیب خودش خطیب دهش رفتم اونجا سنس معلم باور که برای همه وطن برای همه پیشرفت همه لیشن تاجیکستان برای که همه صاحب کارا کمک کنم به نهایت میشلنش ژلنش خواهشش که ای مردم تاجیکستان پیشرفت به حد مثال کلانه نه بعضی آدمایی هستن که نسبتش کمتر وای میکنن که مثال ягон гапҳои паст бланд мезананд. ма ида бигем мақсад ма лиш нама вай ма гирифтагиам фоида ма гирифтагӣ яъне ман результат дидагиам. баъди насани ма бо чанд курсҳои дигар рафтам хондам, ба ин наистодам. чанд ҷо дигар рафтам, мисол оиди маркетинг, оиди мисол личности рост, яъне ки баъди хита гум мекунӣ, баъди ҳамин смисл жизна намефаҳмем ки ма то дарсҳои маълима рафтана бигем ки ай кӯдакимон чӣ мақсаде доштем, мақсади материал намеган, чӣ хона, мошина, чизе буд, ба ҳаму расидем. баъде ки як пик намеои целат уже буд мешава, уже дигар бисёри мардуми мо ҳамин бигем окружени мо чӣ хел буд, баста дигар чӣ кор мекунӣ, ба кира кор мекунӣ, баста ҳамин чизо уже моро камтар чӣ давард, стресс давард. баъде ки ҳам дарсҳои ман рафтам мара бениҳоят кӯмак кард. настанем ки ҷош буд ки мақсад ма чӣ вай мекунам, дар ҷои телефон кафтам настани ман уже ин бизнес уже монда шудам, ман уже ҳам фаҳмидам ки ман уже дигар наметонам. мара як намуд поддержка карданд ки кабир тоқат ки уже қариб шудеста, яъне ки як намуд роҳҳоеро нишон доданд ки технология доданд ки ма ҳамин ситуатсияи стресс баромадам ки ман даже ай бизнес ҳама хеле монда ишидам ки бовар ка дигар даже мехостам ки ҳама бизнеса битам барои покой, пассивный бизнес. даде ҳамин чиз як вақти муайянаш худаш меомада. барои чи? барои ки ҳама ҳамин стресс, ҳама ҳамин нороҳат будан мақсадта гум мекунӣ. яъне ки
мақсад дигар канон ки дар ҳамин мақсад якм сум набошад. мо пеш фақат мақсад сумкоркунӣ набояд, пеш фақат чикоркунӣ соҳиби як чиз бошем. ҳамида уже одам бисёри баъд агар мақсадаш фақат сум намона, ба мақсади асосиашам намераса, бас стресс намезана. агар мақсада мо хизмати мардум намонем, мақсадимон агар мо як кори хайр намонем, ман бисёр чизо омӯхтам ки барое ки мо кори хайр анҷом ки мо худмон бояд ягон условия, ягон стандарт монем. Стандарт чиа? Ман дарсош рафтам, баъзе шогирдо ё ки хучон ҳастанд ки стандарт дар ин фоида 10% всё ваъда мекунам пеши алло ки ман 10% хайр мекунам, всё. Дигар ту уже бигем ки ҳам внутри состояние ки ҳаму бигем баъзе вақт говорит мекунам бизнес ҳеҷ вақт сум мисол ҳамин вечно сум дар кора вечно худа бояд маштабир кунӣ, бояд як проблема да постоянно сум дар кора. агар уже худа як стандарт монде ки ман ҳатман 10% хайр мекунам ё ҳатман ман бояд як коре кунам ки як мардума кӯмак мераса. агар ами уже внутри состояние ами да уже смисл жизни нафаҳмидӣ, уже бизнес лаззати хича пайдо мекунад. моро ами чиза омӯзонд. дидима дигар хеле ман масалан фикр мекунам ки одамое ки дар бисёр вақт ҳамин соҳа қатъия соҳае ки масалан инфосиганӣ дар соҳаи мо бисёр вақт ёрдам намекунад. ин як чизи мо аз контакт ния як хеле одамода фоида метиҳад. аксарият ёрдамша зарараш бисёртара. чӣ зарар дорад? зарараш раҳи масалан дигар бурдан да ҳамин раҳ масалан шумо зиё када принципиальный раҳ ҳама Европа ҳама ҷо ҳамин бизнес тренерро информациони да рафтаги ҳамин асри 21 асри информациония. не ма агар мо гӯш накунем ку бизнес пеш намера. ман масалан дигар соҳаи худамда бисёр вақт гуфтаистам. ҳамин соҳаи мода бисёр одамо мебиёянд мегӯянд ки ман соҳибкорум, ман зурум, биёед ман шуморо дастгирӣ мекунам, ман ресторонтонро пеш мебарам, исусу мегӯянд. оқибат суҳбати хушрӯ мебарану оқибат ҳамин кора меғалтонанд. бисёр ман масалан дар ҳамин чизо дидагим инфосиганода ман чихел отрицательнам. чанд рестораное ки номӣ ҳастанд, одамое ки таҷриба надоранд, хушрӯ суҳбат карда метавонанд, чанд ресторане ғалтонданд. баъди ҳам дарсоми не баъди одамое ки ман дарси не ман гуфтаистам ки одам ки дар соҳаи мо бисёр вақт худша мутахассис мегираву меравад дар ресторан дохил мешаву ҳамун ресторанро шикастагӣ одамоям бисёр ҳастанд. афсус ки ман ҳамин чизоро ҳурмат намекунам, барое ки бисёраш мебиёяд мегӯяд ки масалан акай кабир кортон пеш рафтаиста, мо хизмати шуморо мекунем, ман специалистам, ман ва кора кардагим, ира кардагим, ресторанро пеш бурдагим мегӯяв. оқибат шумоям бовар мекунед аз сабабе ки хушрӯ гап зад ва кард шумо хай мумкин ҳамин хел ҳаст будагиз гуфта бовар мекунед ва бисёр вақт ҳамин чиза меғалтонанд. ресторанам меғалтонанд, кора ҷазир мекунанд. ҳамин мақсад ҳамин соҳаи хӯрокада мумкин хай боша, но маълим вобшим бизнеса медон чӣ намефаҳмонам, компания сохта намефаҳмонам. яъне ки дар дигар давлатҳо дуромада намефаҳмонам. бисёр як вая дар калам дордагия ки гуфт кабир чиба мо ҳамин қурутова единствен хӯроки миллие ки ҳеҷ ка приндават карда наметавонад ин қурутова. барои чи питса Италияда пайдо шудагия. вақт ҳамин питсара историяш ҳамин хеле ки ҳамин вазиро почо ягон мероприятия мешуда мехоҳад астатка ягонра ҳайф наша гуфта баъд майда карда болоям хамирда медодиянд. но амира гирифтан дар вес ҷаҳон италиянсо мо хӯроки Италия мегирем номекунем ё суши ин хӯроки японсоай. мо чӣ ба қурутови худмона ё ки мисолан хӯрокое ки миллие ки мо дорем ку амира чӣ ба дар дигар ҷоҳо мо наметавонем бренд сохта, мо наметавонем компания сохта, KFC, Макдоналдс ҳама ё компания ё чӣ ба тонистанд. моро ҳар як ҳамун дарсоша кинои Макдоналдса нишон медиҳад ки нигоҳ кунед ки основателя нишон медиҳад ки чӣ хел нигоҳ кунед ки айнол ами одам компания сохт ё KFC-ра ҳама амира
дар мозги мо як чизе як тахмин мепошона ки мо ба як точка ду точка се точка қаноат накунем. Мо бояд компания бисозем, мо бояд баъди хидмон як компания мисол бисозем ки баъди мо бимона. Чӣ ба иё метонанд, американсо метонанд, чӣ ба дигар кореисо метонанд, барои чи тоҷик натонанд? Мо аз нияти ай ҳамада важнем ки ҳамин қурутҳо ва я намуди сивилизатсионӣ мекунем, я намуди стандартизация мекунем ки дар давлатҳои дигар будорем ки ба бӯи қурутҳо тоҷикҳоро шиносанд. Ҳамин ҷаноби олиам бисёри вақт меравад қишлоқҳо яъне ки ҳамин нонҳои деҳотҳо ёки хӯрокҳои миллира бисёр ҳавас дорад ки ҳаминро бигиранд ҷаҳонӣ кунанд. Ман даже бренди тоҷикона уже ва яка упаковка кардам, ҳамин бренди тоҷикона медуромад где-то 10 хӯроки миллие ки ҳеҷ ки ҳамин хӯрокҳоро намегӯяд хӯроки мо. Ман ки худам зодаи Тоҷикистонам, патриоти Тоҷикистонам, бисёр вақт тарафдори дар таомҳои миллӣ. Ман ҳамин як чиза медонам ки таоми миллии форсӣ вақтиша дар таърих ман ёфтагим ки Александр Македонский гуфтагия ки ай форсо повр гиред. Дар вақте ки форсоро мамлакатоша гирифт, шаҳроша гирифт, якм очрад ай ҳама шаҳрое ки ҳамин дар форсӣ повроша гирифта Европа роӣ кардагианд ки барое ки ай ҳама кулинарияи пеш дар даври форсӣ будагия. Барои чиз авқоти нағз ай чӣ мешавад? Асёдлои народ мешавад. Одаме ки замин мекора, вай мекуна, каршка мекора, пиёз мекора, як чи мекора, зиндагиша ҳамунҷа да корида, авқот пухта, эксперимент карда авқот мекуна. Афсус фақат мара савол метавонем ту узбеки гавзан ош айки, ман мегӯм бачо савол натен. Но қурутҳо явна тоҷикҳо. Не, ё қурутҳо ё бешбармоқа. Ош аниқ аз они мо нестаем мегӯм, барое ки мумкин ки қурутҳо да ман таърихша медонам, қурутҳо мумкин шумо чуқур таърихша намедонед. Иам основной ай қурут гуфтагиш худаш ном қурут як ҳамин монголо ду авқот доштанд, аслан турко. Ино мегаштанд, молшон дар куҷо гарда ҳамунҷа мегаштанд, мерафтанд ягонҷора ғорат мекарданд. Мегаштанд куҷое ки як қисмаш фақат говбонию ва қати, як қисмаш фақат ғорат қати зиндагӣ кардагия. Кухняи ҳамин Ӯзбекистон мумкин дар ҳамин 300-400 сол пайдо шудагия. Ман худи таърихи Ӯзбекистона бисёр мехонам. Ӯзбекистониш ки қурутҳо намедонанд. Намедонанд не, ин монголо буданд. Моғолое ки масалан ҳамин дар чӣ хел дар Тоҷикистон қурутҳо омадагия ман примерно медонам. Дар вақтишда ҳамин говбонои посбоное ки дар ҳамин дар тарафҳои кӯлоб, заминои чарогоҳо, дар ҳамин одамое ки масалан қалиқу, муғулу, мангиту омадан дар ҳамунҷа қурута о карда, руғани гӯсфанда вай карда ҳамин авқота миллӣ кардан. Лекин худи тоҷикҳо як қиёмат хӯрока доранд, мумкин ош саркарда сеалаф, лекин ҳамонро возрождат намекунанд. ҳамонро барқарор намекунанд. Ҳамин дар шаҳри Шаме тамоман ҷазир карда мондагиян. И қурутҳо дуғо шудагӣ ёзи. Мовози хайрози гап ма айхман таъриф намекунем, но мо уже кор кардем болои ҳаме ки бренд кардем. Бале ҳамира полностью аями чиста қурути тоза қати, чиста ҳамун чихели ҳамун вақт шуда буд. Просто камтар замонавӣ пасудаша иваз мекунам, камтар падачаша дига мекунам иншоалло. Мақсадам ия ки қурутҳо ва як бренди кунам ки як касам будро як меҳмон табиёри беғарзи қурутҳо чанд хӯрока мешава. Яъне фахр кунӣ ки ҳамин хӯроки миллӣ дар Қазоқистон якта бренд аст. Ҳама формои ҳамун вайошон пушидагӣ бешбарма. ҳамун медрои ҳамун вай да медрои ҳамун ресторан да медрои чиста фақат миллия. Даже официантош хӯрокҳои миллӣ охранаш ҳамун давраи пеш сипар мондагӣ вай мондагӣ ҳамун муҳити ҳамун дизайни ҳамун вай миллишона кардагиян. Мода неста ҳамин хел. Кабирҷон аки шумо ман ёштарем, ман шумо як пешниҳоди дига дорам. Шумо фикри беҳад масштабне дорен. Шумо мо майда ҳамин коромон майда дар ҳамин соҳаи хидмат даромада рафтагем. Лекин як пешниҳоди дига дорам, аки қурутҳо як намуд маҳсулоти нағз, лекин дар ҳамин дар хидмат беҳад авқотҳои зур дорем. Мо да ҳамин чизоро мо агар пеш барем ку бисёрша изучат карда, бисёрша кашф карда, бисёрша таърих кашида бурорем ку
беҳад хизмати шумо паҳлавонона мекунед дар ҳамин ман чӣ омӯхтам. Ман баъди вай рафтам, ман карда ки дар Хуҷанд дар ноҳияи Спитамен як занаки Файзободӣ ҳам хеле як хӯрокхона дорад. дар бар худ як қиёмат масалан хӯрокҳои миллӣ ҳам дорад. даже ҳукумат мешинохта, ҳар як выставкада ҳамун занака мебурда. ман ҳамҷа хестам рафтам пеши ҳамун занак. омо ҳавлиша гирифта ҳам хеле ҷо кадай. дуромам на самом деле бовар мекунӣ фатимаска ба харбуза қурутоқ чанд намуд ами бринҷова чазе ки ами миллӣ дастае ки ҳама амра када фақат пат закасай. ами ҳукуматдоро медонистиян пешаки закас мекунан бахай баъдеша дора нобаша бисёр пат закасай но менюш калонай. ма ҳамаша закас кардам вай кардам план кардам ки вай холаҷон худат ҳамчун пири ами кори ман хеле ният дорам ки амира бренд кунам чара зиёда мекунӣ эгу бачама ки ма бачаҳом ҳама дар гирифтам кор накардан баъд рафтам мара як кӯмак мекунӣ мақта даъват мекунам душанбеда хонанда меҳмондорӣ мекунам мебарам қуртоқхона нишон метам даже историяи бигем ами қурутоқ мара гап зад ки Файзободиё чӣ хел қурутоқ мекунанд, Айнигиё чӣ хел қурутоқ мекунанд, Панҷакентиё чӣ хел қурутоқ мекунанд, ҳар кадомаш ҳамаро историяш медонистам. ман бисёр хурсанд шудам қатиш қариб 2-3 соат суҳбат кардам. дар мачо як намуд хурутоқ мекунанд ва дар мачо дигар хеле як дар мачои кӯҳӣ кухняи худаш ҳаст. агар шумо ҳамин иқдома гирифтагӣ бошед ман шумо дар ка пешниҳод мекунам ки ҳамин хеле фестивалиҳо ташкил кунен. баъд бисёр ҳамин мо донишмандомон бисёр таърихи ҳамин кулинария медонад. як чиз айда ҳамин мо бисёр чизҳоро айдаст додем. мо дар байни чанд вақто ҳамин чизое ки масалан таърихмон байн гум шуда буд бисёр хӯрокҳоро мо айдаст додагем. ҳамун чизҳоро агар мо барқарор кунему ҳамун чизое ки масалан авқотҳои шоҳонае ки пеш дар мо доштанд дар масалан амо Александр Баройчӣ моро вайшмона бурдагиад масалан дар сезира кухняшда форсо тоҷико кор кардагиан ин таърихҳоро мо кофта биромада як вақт як мақола нависта будум. ана ҳамиёро барқарор кунем. ма тарафдори қурутоқи ош нестам барое ки одаме ки камкам сош шуда барое ки вазбинай не хӯрокҳое ҳастае ки бовар ки полезнян гуфти шумо ки ами имена источники халқи тоҷика фаҳмида бисёр хӯрокҳое ҳастае ки полезняй и KFC гамбург хотдог и питса ҳамаира тонистан запад тонист дар калаи мардуми мо ба маркетинг зада ай хӯроки асосие ки мо полезняй айра партофтиян фақат ҳамаи ҳамватани мо чӣ кара мерам бренди ки бояд дигарро талола харида мера амура развиват мекунад фақат барои як хотир барое ки сум кор кунанд. но и як этапда мисол меша но просто агар ма фаҳмидам ки дар ҳамин ҳаёт як миссия надошта бошӣ дар ҳамин ҳаёт як мақсад надошта бошӣ ки як ба ҳамин мардум ба ҳамин мисол як полезни чиз мекунам кайфият намебурда и ҳамин хушбахтӣ асос ба сум набуда. ман ҳамин хеле фикр мекунам то 4-5 сол пеша ки одам баъди сумдор мешава баъди мошин мехара хона ҳамин мешава хушбахт. но ҳамин мошин хона и ҳамин времениян мехари кун баъди як мудdat уже всё. но мардум да кӯмак кардан як цели мақсаде ки миссия да ман бояд як коре кунам ки баъди сари ман бимона. Кабир шумо дар ёшитон аввал сар карден як қопша шакара фурӯхтан. майда майда шумо рафтен аграниса шакар оварден ҳамқишлоқотона оварден гуфтен ки бачаҳо мана 5 кас 6 кас гирен шакар фурӯшен. лекин шумо дар ҳамин кора кардена майда майда омаден вагон кати оварда бо мардуми ҳамқишлоқотонда ҷои кор додем. мошин хариден доден мошин ҳай кунанд. магазин кушоден гуфтен ки кор кунен. мана шумо да маршрутка чандта бигирем маршруткатон харида битам. такси дар кора биёен такситон харида битам бирен зиндагитона пеш барен. ин чиз шумо да табиатан буд. розе ки шумо гуфтестен ки ман иқдома ҳозир гирифтаму ҳозир тақсим кардем мумкин табиатан дар ай тарбияи падар ҳамин чиза гирифтен ай тарбияи ака фаҳмидем модартон раҳматӣ ака бисёр чизое ки шумо қурбате ки ҳозир шумо дорен ҳамин чизоро нодидан гузаштан рафтан мумкин ҳамишам зикр мешин. лекин шумо дар ҳамин дар умри худтон фақат рафтен омӯхтестен гирен дар ҳамин қишлоқ дар кӯча любой одам бина ки мега ки зур
ма ҳами кашавон бас мегав лекин шумо бор рафтесин шумо коргарои худтона ошхонаву ресторану кафе меомӯзонед чӣ хел шумо аморо меомӯзонед баъд дуюм савол ки шумо танқисӣ мекашед оид имина кадри мутахассис или кадри коргаро қатӣ ҳам танқисира чӣ хел агар бошад чӣ хел шумо мебуред ма баъди ҳамин компаниҳое ки ҳозир ҳамин гуфтум рафтам Қазоқстон Россия ҳамиҳо ҳамашон внутренний академия доранд ма уже амво уже қазшон вай кардам контракт кардагиам уже академия кабир внутренний аввал барои коргарои худам тайёр кардастам ки як чиз фаҳмидам ки асос мода обучение нест агар коргар обучение нагира мо азоб мекашем мо бояд худмон тайёр кунем даже ма ҳамин директорома любой директор ки ҳозир ҳаста корхона ҳамаеро мо тайёр кардем но ҳозир профессионал нестанд то ҳозира амида ма ҳозирам азоб кашидам амира ҳозир ани бисёрш хонданда завқ надоранд намехоҳанд пешравӣ шуд даже ма чӣ хел шумо ҳавасманд кар шудедам ноки хона ма айбайни бигем ҳозир ҳамин 10 директор ки ҳозир ҳастай условия монестам ки кадоме ки дальнейшем ҳамин курсҳое ки ҳаста ма уже ҳамин хеле фильтр ками гуфти шумо ки кадом курс кадом дарси ки барои этапи якум барои мудам фоида ки зарараш ната барои чӣ барои ки агар ма мисол ҷош омад ки гуфти худат ки агар мера мисол резка мехони меё як энергия мегири ки амра будка наметони цел немони целои калон немони дастигар намекунӣ сразу вай мешавӣ стресс намезанӣ но ма уже ҳамин коргарона правильно обучение уже тайёр кардам ки айчи сар кунанд ба ҳамин хотир уже мо худмонани нав сар кардастем академия сохтанава бачаҳомона уже бигем ки аму тарзи роҳбарира асос дар як кафе дар як бигем ошхона асос роҳбари хуб боша агар роҳбаре ки қатъи ҳамун кадр хуб суҳбат карда метавона фаҳмонда ва задача правилно дода метавона ҳар як коргар мисол ҳамин мардум монда чӣ мақуле бояд биёя бидона чӣ кор мекуна бисёри ҳамин бачаҳое ки ресторан кафе мекушонанд основной ҳамин правильный бигем чеклист ё дарҷанси инструкция ки ҳар як коргар аст амура надоранд ин намедонад чӣ хел коргара мисол задача тием амида ҳозир мо кор кардастем ки ҳар якта бигем кафемона стандарт мекунем баъд ҳарои ҳама уже копия камерем ҳозир ҳамин асос яктара мо правил як иқдоми беҳад хуб шумо ҳозир агар академия кушоед анака мо як камбудии бисёр дорем ҳамин агар пешакитар мо суҳбат кардем ки мақсади мо ин барномаро ташкил кардан рушд кардани именно хизматрасонӣ ин хизматрасонӣ фарқаш нест ва ошхона ва масалан меҳмонхона мақсад ки баланд бардоштан сатҳи хизматрасонӣ ин яки стратегически як чизи стратегӣ барои рушди туризми ана ҳозир шумо гуфтастед ки академия кардан умуман дар камбудӣ ҳамин назари шумо дар камбудии соҳаи хӯрока чӣ дорем умуман дар ҳама ҷо дар душанбе бигем асос бисёр дар тамоми сервис меланга яъне ки амо бигем ки амо одамна правилно намевона чӣ хел бояд гап зана чӣ хел бояд қабул куна чӣ хел бояд муомила куна асос чеҳраш бояд чӣ хел боша чӣ хел бояд форма дошта боша баъд ҳамн поварани ҳамн хӯрок тайёр карданашан амурам правилни стандарт нест чӣ хеле мефураш ҳам хӯрок тайёр мекунад бисёри ҷо дада 60-70% ҳамин мардуме ки мисол ҳамин система хидмат мисол дуромадам тамоман ҳамун дуруни кухняшон ҳамн хеле калкулясия нест ҳеҷ кавра намеомӯзонад ҳам повар кор карда дар Россия дар ягон ҷо гирифтааст дуровардаеш но основной обучение мисол стандарт бояд барои повар отдельный барои официант отдельный камбудиҳое ки шумо гуфтед мо аксарият одамое ки ҳамҷо даъват мекунем ҳамаи мо ҳамин камбудиҳо қати як худо ба шукр ма ҳамин камбудиҳо қати вай нестам як коргарон бисёр қатим кор кардастанд чандин соло кор кардастанд лекин ҳамин камбудиро даъвош чӣ боша ба назари шумо единственный мо бояд кадом компания ки набоша мо бояд нишон будем ки ҳам компания медроя то ай официант простой метони ҳамҷа администратор шай метони директор шай метони собственник шай яъне амо официант агар просто будона ки ҳамҷа официант дига ягон хел карри рост надора бо як кори дигар мекава яъне ки ҳар як шахс ки ҳамҷа меоя амора мақсади ҳам компания бовар бояд куна мо бисёр фикри худмона мекунем ма як иқдом кардем ки
давраи союза се чиз буда ами мардимо дида ҷои хоб қади таъмин мекарданд, кӯдакошона мактаб қади таъмин мекарданд, духтар бепул буд. аммо ягон танқисӣ надошт ҳами зиндагиш. агар ҳами коргара омад защита дошта боша, увери боша ки ҳами роҳбарда бовар куна, компанияна бовар куна, бовар ки ҳеҷ ҷо намерава. бидона ки ҳаминҷа рӯз ба рӯз ҳама чӣ ҳамаст дора. бо як чизи дигар ки мода омад, ки мо камкам вақтмон тангтара беҳад мо хурсанд шудем ки шумо омадем вақтуна ҳамин вақти қиматона мо додем. як пешниҳоди дигар дорам, агар ки шумо ҳамин академияи кабира кушоед даъват кунем, моям биёем як чи омӯзем, як чи ёд гирем аз шумо, моям тарафдор мешавем ки моям дар ҳаёт ма ози гуфтем ку пахши пешгирифта мислим як даро мерава. барое ки як каса боомӯзонам аввал ман бояд нишон бидам, ман бояд коргари хидмат тайёр кунам, ман бояд результати хидмат тайёр кунам, ман бояд нишон бидам ки ин ҳами омӯзиша гирифт, ин ахи результат чид. аммо одами худат биёй бибинӣ на самом деле одаме ки чӣ хел буд, чӣ хел расид. то агар ҳами кейс набоша, мо ҳеҷ вақт дигар одама омӯзонда наметавонем. барои хотир асос ман бояд чикор кунам, якин бояд танқисӣ ки дар корхонаи ман амира бояд таъмин кунам. номери як ози коргар на самом деле дар тамоми корхонаи мо танқисия асос бояд дар ҳамин корхона фақат сета чиза ҳар як соҳибкора тавсия метавонем ки ами як кафера мекушои бояд ту будонем ки миссия чия, видения чия, мақсели чия. яъне ки ҳаминҷа мия коргар бояд миссия тара бидона, мақсади тара бидона ки корхонаи пеш мерава, компания мешава, дар ҳаминҷа метавона ки аммо материалне любой коргаре меяд мехоҳад соҳиби мошин шава, мехоҳад соҳиби хона шава, мехоҳад соҳиби зан шава, но баъд мебина оила кам, мебина сум кам, мебина ки ё роҳи дуздира мегира, ё мебура ҷа мерава. просто аммуҷа баги мақсад хича намеова. агар аммо ҳар яким этапи обомӯзонӣ ки компания мо инамхел мақсадо дора. шумо агар метавонед ки дар ҳаминҷа як кадри оддӣ метавонед соҳибкор шавед. ман даже ҳама директор ма маҷбур мекунам ки шумо қатима партнёр шин. айсуми ҳамин кафе фоида дора, айсуми ҳамин влажит кунена партнёр шин ки мишлени бизнесӣ пайдо кунанд. ман просто мехоҳам ки бизнесмен ҳамин шогирдои худам ҳамаша бизнесмен кардестам. бисёраш рафтан кафе хуча даже мерам маслиҳатшон метам. даже яхеш кушодан нигӯдата шидан богаштан омадан бо ман гирифтумшон. любойш мекушам мерам, ман даже ёрдамаш мекунам, маслиҳатш метам ки инаи роҳ қади ки инаи роҳ хато, инаи роҳ қади мешава. просто ман то имрӯз ҳозир ягон одама ман ниятам надорам ки то результат худ нагирам. ман илме ки дорам, ман аин бизнесам биём бесум ягон каса ман то имрӯз бигем барое ки ман худам бояд результат кунам, барое ки ман худам бояд нишон бидам. он чизе ки ман компания сохтанем, ман ҳамин соҳаи худам бояд сил нишам. ман болои худам кор кардам, барои корхонаи худам, барои директорое ки ҳаминҷа меянд, мехоҳам ки ҳар як коргари оддии ман майда амуҷа ақаллан мисол роҳбари шава ки дар ҳамин корхонаи ман соҳиби аммо зиндагиро чизе дора, соҳиби ҳамаи шава. мақсад аз ман меояд. раҳмат, мо хеле гӯш кардем, ҳаловат бурдем. кабир, мо як одат дорем, традитсия мегам, мо дар ҳамин меҳмони файрод кардагимора як чӣ мепурсем, ҳамин мегем ки шумо дар ҳамин барномаи мо дар ютуб комментария мемонанд, мо як чиз аз одаме ки даъват кардагӣ тӯҳфа метиҳем. шумо чӣ пешниҳод карда метавонед ки мана масалан фарқаш нест, ягон ручками, ягон чизми масалан ҳама ай жилани худаш. ман тамошо кардам, рост дидам меҳмонотуна, ман бренди наве ки корейский бренд канамчкен на уже я точка гуштан беҳад куручкои ба маза, хӯрокҳои якимам дора, томияму ба миллӣ монанд кардагӣ иншоалло. ман метавонам ки подписка шуморо кадомаш мисолан розе ки шумо да вай мекунад семени биёян аяму менуи худмон, хӯроки худмон тӯҳфа мекунем иншоалло. раҳмати калон кабир, беҳад ман миннат дорам бо як бори дигар барои омадагитон. подписатсия кунен, колоколчика ҷиқен, огоҳ бошен. раҳмати калон барои вақтон. раҳмати калон шумо.